ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш теҷе. дӯстон, дар имрӯз навор 10 мошини арзон омода кардаги пешкаш мекунем. Баъдон мошиное ки через имо ва через WhatsApp мо дарои кардан мошинаи арзонакай пешкаш мекунем. Баъдон видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависен ки чӣ хел мошинҳо ба шумо дар кор. мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки пешкаштон кунем. Баъдон агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира бардоред ё ки ягон чиз дигар, дар номерои WhatsApp ё ки имои мо роя ки бо мо тамос гиред, мо дар видеои оянда реклама мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомону 77 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият бошад видеонавори моро поделиться кунем ба имо ва ба дигар сайтҳоятон, бошад наворо сар мекунем рафтем. Якм мошини фурӯшӣ. Якм мошини фурӯшмо бардони азиз Opel Astra F8 Sedan бардони азиз соли бардориш 1995 судишуриш бензин газ дорад, кор мекунад. Объем моториш 6 литр, коробка передачаш механика, состояние машин беҳтарин бардон. Машин дар ҳолати хуби техникай. Машин электропакет дорад, 4 та дар через пол туи мешавад. Мотор нав кардаги 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Машин хадавот дорад, миёна балонаш ҳам 70% бардони азиз. дигар маълумоти пурашам мегирад. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Қубодиён. нархаш 23000 сомон бо кадоми харидори аниқа бо савдо ҳам мешавад. муомилаи хуб ҳам мешавад бардони азиз. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо метавонед дигар маълумоти пураша гиред. марҳамат. мегзарем ба дим мошини фурӯшӣ. дим мошини фурӯшмо дӯстони азиз и Toyota Corolla соли барошуш 2008 бардони азиз. дубайскай состояние беҳтаринай. объем моториш 8 простой, коробкаш механика бардони азиз. судишуриш бензин газ дорад, гази евро 4 дорад бардони азиз. кондитсионер дорад, кор мекунад. мошин бе ягон камбудия, балонош 80% хадавой дорад. маълумоти бештараш ҳам метавонед бародарон дар ҳамин рақамҳо гирен. мошин аз сабаби фурӯхтанаш ягон кас нест ки ҳайк нагуфтаги, яъне ки ба ҳамин хотир мефурӯшанд. дигар маълумоти пураш ҳам мегирен. мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ дӯстони азиз, райони Кӯйбеш. нархаш 65000 сомон бо арзон ҳам мешавад. муомилаи хуб ҳам дорад. рақамҳои ака ҳаст, рақамҳои Россия ва имо ва WhatsApp ҳам дорад, кор мекунад. марҳамат, кадомитон харидор бошад метавонед маълумоти бештарша гирем. мегзарем бардони азиз ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшмо бардони азиз Mercedes-Benz C-классрай объемнияй бардони азиз соли барошуш 1996 судишуриш бензин газай бардон, кор мекунад. объем моториш 2 литр, коробкаш механикай. мошина состоянияш беҳтарин бардон. мошин задаги пуштаги надорад, хадавой дорад, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникай, как надарафтаги соҳибаш. маълумоти бештарша айрӯи рақамошон занг зада мепурсед дӯстон. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 29000 сомон бо кадоми харидори аниқай бо арзон ҳам мекунем, гуфтага муомила мекунем. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо 24 соат кор мекунад. занг занен, мошина харем бардор. мошин беҳади бад арзонай. марҳамат. мегзарем бардони азиз ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшимо бардони азиз мошинаи Mercedes 190 бардони азиз, кадоме ки медон ҳай кардага чӣ хел мошинае. соли барошуш 1988 бардони азиз. судишуриш газ бензин дорад, кор мекунад. объем моториш 8 литр, коробкаш механика бардони мошин дар ҳолати хуби техникай гуфтагаи соҳибаш, не ки хай бо ягон камбудӣ дошта боша. агар хай занг зада мепурсед айхудаш соҳибаш мегад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ашт. нархаш 17000 сомон бардони азиз. 17000 сомон. мошин бо муомила мешавад, арзон ҳам мешавад. биен дар пеши капот савдо мекунед гуфтага ва варианти алиши ҳам дорад. агар мошини алиши дошта бошед метавонед вариантҳои худона пешниҳод кунед. рақамошон ҳастай. марҳамат, занг занед, маълумоти бештара гирен дӯстон. панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшмо бардони азиз Opel Astra F8 хачбекай молодёжна бардони азиз соли барошуш 1995 судишуриш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 6 литр, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникай. мошин диска писка задаги аст, раднои краскаи хчай, балонош 70-80% бардони азиз. маълумотиш беҳади бад камай, не ки мошин срочно фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Восед. нархаш 27000 сомон бо кадоми харидори аниқа бо арзон ҳам мекунем гуфтага савдои хуб мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникае. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо бардони азиз, кадом метавонам хали хачбек харидани боша. варианти хубай.
метавонед занг занед аями ака чӣ саволе дорем пурсем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯш мубардорини азиз и ҳастаи ваз 2115 бардоране ки хоҳиш карда буданд ки намхали састияни хубша биёбемонем. соли бардошуш 2002 бардорина суришуриш бензини холия газ надорад объем моторош 1.5 литри парастоя камасрафа коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатош ва таъмировкаш 6 моҳи дига срок дорад. балонош 60-70% бардорина ходовоя миёнае. хай маълумоти бештараш мегирад намхали свети краскаш намхали золотистки радной хичай мошин дар хона истодагия мега соҳибуш яъне ки созаи мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе нархаш 15000 сомона бо кадоми харидори наличи сум дорафтаги бо арзон ам мекунем яъне ки савдои хуб мешавад дар пеши капот. марҳамат бардоред дар рақамошон дар поёна метавонед занг занед маълумоти бештараша гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини навбатӣ бардорини азиз ваз 2107 молодёжни бардорини ваз 2107 свети сафед соли бардошуш 2003 суришуриш бензини холия объем моторош 1.6 литра коробкаш механика бардорид мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ягон дард надорафтаги полу оборотай мотор дуд намекунад маслан намехӯрад задни мост ягон овоз повоз надорафтаги ҳархе мисол саволо натиянфтаги инҷа маълумоташа соҳибаш фаҳмондага краскаш навай аккумулятори нав задага бардорини аст мақсад мошин 100% гуфтаги мошин бо арзона мешавад. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 11000 сомона бардорини азиз кадомтон агар харидани бошед марҳамат рақамошон дар рӯи экрани шумо рақамо дар поёнай маълумоти бештараша метавонед гирем. мегзарем бардорон ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯш мубардорини азиз ваз 2114 молодёжни кардагай свети сиёҳай соли бардошуш 2006 бардорини суришуриш бензини холия мошин тоқа бензинка дигаштагиай объем моторош 1.7 литра коробкаш механика бардорид мошин дар ҳолати хуби техникаи моторош беҳтарин гуфтаги моторош яъне ки ранги опел ранги дига мошино зуд кор мекунад гуфтаги бардорини азиз мошин бе ягон камбудия гарантиш катияй дари пешаш электропакетай дискои танга задага системаи музика зур 2 моҳи дига ҳуҷҷат дорад ва то ҳами охири моҳа танировкаам дорад бардорини азиз губкават ҳамаш кардагиай дига маълумоти пураша бардорид хай рақамошон мегиред. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 15500 сомона кадом метавонед харида бошем бо арзонам мекунанд. рақамошон дар рӯи экрани шумо маълумоти бештараша метавонед дар ҳамин рақамо гиред. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯш мубардорини азиз ваз 2106 молодёжни кардагиай диска писика задагиай свети ҳам хеле шоколадния бардорини азиз шоколадния асфалтния ҳамин хел бардор свет дорад диска писика задагиай балонош қариб навай соли бардошуш 2000 бардорид мошин тоқа бензинка дигаштагиай объем моторош 1.6 литра коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи маълумотша кам партагиам бардорам. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархи инам 15500 сомона бо савдо мешавад гуфтагиай рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз кадомтонам хали 06 сирох карда будем наистад дар комментари 06 ина варианти хуб метавонед нахихтона занг зада бигӯед ки намиха мешава мисол маслиҳат кунед мошина харед марҳамат ногуфта намонад ки агар шумо ҳамин хели мошини фурӯшӣ доред ки хона замин квартира дар номерои имо ватсап роҳӣ кунед мо дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ мубардорини азиз Toyota Mark D бардоране ки хоҳиш карда буданд ки ҳамин хел Toyota Mark састияни хубша ёфтамонем. соли бардошуш 1999 суришуриш бензин газ дорад кор мекунад объем моторош 2 литра коробкаш автомат бардорид мошин дар ҳолати хуби техникаи бе ягон камбудия балонош миёна ходовой дорад. ҳуҷҷатош 1 сола қарари бардорини азиз маълумоташ ҳамин хелай 1 сола ҳуҷҷат дорад то охири ҳамин солае мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳда нархаш 21500 сомона бо кадоми харидори аниқа гуфтага суми наличи дора гуфтага мошина биен ай пеш бинен бо савдои хубам мешавад гуфтага муомилаи хубам дорад. марҳамат бародарони азиз рақамошон дар рӯи экрани шумо метавонед маълумоти бештараша ай ҳами ака гирен. ин буд 10 та мошини фурӯшии мо. агар шумо ҳамин хеле мошин доред метавонед дар мо роҳӣ кунед мо дар видеои оянда реклама мекунем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.